дар давраи наврасӣ нақши дӯстону ҳамсолон дар зиндагии ҷавон хеле қавӣ мебошад. бо он ки наврас аз муҳити кӯдакии хона берун қадам мениҳад, гурӯҳи ҳамсолонаш барояш ба як ҷомеаи хурди муҳим табдил меёбад. дар давлатҳои дигар мавзӯи фишори ҳамсолон бисёр омӯхта шудааст. Наврасон барои қабул шудан дар гурӯҳ гоҳе рафторҳое мекунанд ки ба худашон бегуна аст ё баръакс. дӯстони хуб метавонанд ба ташаккули одатҳои неки ҳамдигар кӯмак расонанд. дар давлати мо низ фарҳанги коллективизм яъне дастаҷамъӣ анъанавист, аммо дар замони нав наврасон низ бо гурӯҳҳои худ синф маҳалла пайванди қавӣ доранд ва ин метавонад дар ҳалли мушкилот ё бадтар шудани онҳо нақш дошта бошад. волидайн бояд бо дӯстони фарзанди навраси худ то ҳадде шинос бошанд, на ба маънои назорат ва таҳқиқи ҳар як шахс, балки таваҷҷӯҳ ба он ки писар ё духтаратон бо киҳо вақт мегузаронад. беҳтараш онҳоро ба хона даъват кунед, бо онҳо шинос шавед ва муҳитеро эҷод кунед ки наврас эҳсос накунад ки дӯстонаш барои шумо душмананд ё рақиб. агар байни дӯстон рафтори нохубе мушоҳида кардед, масалан якеаш одати баде дорад, на дарҳол ӯро манъ кунед, балки аввал бо фарзандонатон суҳбат намоед. фаҳмонед ки чаро он чиз ба зарарашон аст ва аз ӯ хоҳиш намоед ки худро канор гирад. наврасро бояд омӯзон ки дар интихоби дӯстон эҳтиёткор бошад. дӯст касе нест ки танҳо барои шавқ дар паҳлӯят аст, балки он нафарест ки дар вақтҳои сахт ёрӣ медиҳад ва туро ба корҳои хуб таҳрик мекунад. агар фарзандатон дӯсти беҳтарине дорад ки шахси солимфикр ва бодоб аст, онро ташвиқ кунед. шояд бо ҳам масалан ба ягон экскурсия равед ё дар хона чорабинии хурде созмон диҳед то пайвандҳои дӯстии онҳоро таҳким диҳед. муносибати солими наврас бо ҳамсолон ба ӯ кӯмак мекунад ки мустақил шавад, малакаҳои иҷтимоӣ пайдо кунад ва аз ҳамон фишорҳои манфии ҳамсолон худро дур нигоҳ дорад. дӯстони азиз, оё шумо ин таҷрибаҳоро анҷом медиҳед ё додаед? лутфан назари худро ба мо ирсол намоед. сарпарасти барномаи мо ширкати Линдавид мебошад. Линдавид барои тамоми оила.